давлати кайёниён ковиҳо. ривоятҳои авестоӣ дар бораи ковиҳо ва давраи шаҳру давлатҳо рост меоянд. куштани эраҷро бародаронаш тур ва салм садое аз ҷангҳои ориёиҳои кишоварз ва чорводор меояд. лашкаркашии манучер ва кушта шудани тур ва салм ҷавоби кишоварзон ба саҳронавардон буд. манучер нахустин подшоҳи ориёиҳои бумӣ буд ва афросиёб бошад нахустин подшоҳи турҳои чорводор буд. баъд аз марги охирин намояндаи сулолаи пешдодиён шоҳ гаршос, ориёно бесарвар мемонад. шоҳони вилоятҳо байни худ меҷангиданду харобиҳо ба бор меоварданд. аз ин нооромиҳо истифода бурда афросиёб ба сарзамини ориёно лашкаркашиҳо мекунад. шоҳони хурд бо ҳам маслиҳат намуда шоҳи бохтар қубодро шоҳи худҳо интихоб карданд. қубод аз авлоди манучер ва кайи бохтар буд. қубод барои ин шоҳону ин мардумон сулҳ овард. давраи ҳукмронии қубод дар кишвар сулҳу амонӣ буд. баъдҳо кайковус ба сари қудрат омад. ӯ бештар ба айшу ишрат мепардохт. аз ҳамин сабаб нооромиҳо дар кишвар боз сар заданд. боз аз ин нооромиҳо истифода бурда афросиёб лашкаркашиҳо мекард ва рустами достон ҳамеша ориёиҳоро пирӯз менамуд. номи кайковус дар қисмати яштҳои аваста ёд мешавад. баъди марги кайковус набирааш писари сиёвуш кайхусрав ба сари қудрат омад ки ӯ шоҳи ниҳоят одил буд. баъд аз ба сари қудрат омадани кайхусрав ориёно боз орому оромтар гардид.